مугамбо газет мехонам, китоб мехонам. Ма хайрош рост мегам. Хай бобо, хонанда лозим накун. Неки рост. Эба ма якди чӣ пурсидани маки? Ҳами ту шер дар бораи модар медонӣ? Бузурго чӣ мегам? Аё модар дилу ҷонам фидоям. Ҳаме хоҳам бибусам хоки поям. Заминро саҷдаҳо баҳри ту созам. Ки шояд ман бигирам як дуоя. Аё модар, аё модар, аё модар. Офарин офарин. мугамбо, не оли беак. Бо як савол дига. Шер дар бораи падар. ҳар ки беёди падар як лаҳза бошад ғофил аст. ҳар ки бо ёди падар бошад муродаш ҳосил аст. ҳар ки ғофил монад аз ёдаш наёбад обрӯ. ҳар ки мегирад хабар зи ҳоли ӯ соҳибдил аст. ҳайфи фарзанде ки менолад ба ҳар ҷо аз падар, марги фарзанде ки ба кори падар ноқобил аст. як дуои хайр де фарзандро э падар, бе дуои хайр фарзанд будан мушкил аст. Неки иш шерои ту бах. Ма қариб гирия кунам. Як шери дига дар бораи гӯш кун мана. ҳами худат ҳами қадар сол хонди. Хондум. Ханду то биза аҳсан. Раҳмат. Неки сағраем варзишгар метавонам. гӯш кун мана. бо меган ки Чӣ? маълими тарбияи ҷисмониам ҳастӣ. Ки? худат Конечно. маълим Ҷон. як шери тарбияи ҷисмонӣ бугӯ. Шер? Айфани тарбияи ҷисмонӣ? Қард кадитари саволи қиноди ман? як шер бугӯ. Ман неки медонам. бугӯ. Нигоҳ кун. Медавам резка турник мезанам. Ай турники буфурам резка бурус мезанам.